Макаса ассалому алейкум духтаро модарҷонои муҳтарам мижда доштем видеои нави мора имрӯз ҷои апай асалмо омадагем дӯстони азиз байни шашум ҳафтум дарвоза ини духтаракои хушуҷа ҳафтум дарвоза шашум қатор нигоҳ кунед ин тарафи тило бозора ҳафтум дарвоза кати биён агар дасти чап мегарден шашум қатор агар шашум дарвоза кати биён дӯстони азиз дасти рост мегарден ина байнда мешавад байни шашум ҳафтум дарвоза ҷои нави апай асалмо бисёртон шиносед медонед ҳозир дар ҷои духтаракои хушрӯ двойка одиночки ҳам хебораи хушрӯ нав овардай ҳам обтовӣ ҳам дона обшабзорчаи дӯстони азиз аввал бинед ки дар дохили мағозаи апай асалмо чӣ намуд бурако ҳастай ва бо дона видео мекунем бибинед духтаракои хушрӯ медонед чи ҷомӯҳо овардан тана нигоҳ кунед болопӯшакҳои фасон дуғустарони ё борои наван ане болопӯшакҳоам ду намуд нархайоли нав омадаги ҳозир нишон метиҳем бурукҳои ҷинсам дора ина сангдорам дора то 60 пӯша размер доранд ишам дуғустарони дӯстони азиз хулас ҳама борошон новинка аҷоибот хушрӯ ина каседа дар кораи марҳамат метонен даромада дар ватсапшон заказ кунен метонем биёен аз наздик дида харидорӣ кунен як обшабзор кунам аввал духтаро шумода ки бинен ки чира видео кардагем даҷа ҷинсам дорани ламиражҳои оригинал нав омадагени майчиниҳо ҳастай хулоса бор беҳад вибраш калон хушрӯ апай асалмо ин хели двойкаи фасони нусхаи атластон овардай аи 3-4 ранг дорад бардови дорад сабзи талха барг дорад сиёҳ дорад размеро аз 46 пӯш то 50 пӯшам мешавад нарх 150 сомон ина модела бинед чихел хушрӯвакай аҷоибот фасон брюкш атласияи духтарако хушрӯ апай асалмо барои модарҷона ане хели киртакои кӯш шода ки фасона гувардай медонед на шест хели материала ҳама материалаш зурай 220 сомон шута истифода мекунед ягон чӣ намешавад ду модела гарошкаш калон гарошкаш майда ду намуд гарошка дора хулоса 220 сомон нархи аксиони писчикои ҷон нигоҳ кунед апай асалмо анаи модел материалакои хушрӯи сезонӣ нигоҳ кунед аллакай сезоншонай материалша майчини бугум шерст бугум намедонам беҳад хушрӯвак нархошон 200 сомонӣ ду се ранг дорад духтаракои хушрӯ даставкаам доранд 200 сомон бозори корвон тарафи тило бозор байни шашум ҳафтум дарвоза шашум сектор ҷои апай асалмо ҳай дӯстони азиз ира бинен қа хушрӯчаян аллакай сезоншонай тугмакати духтои турецкиян духтарако осфинакушонам беҳад хушрӯвак одиночки платья барои хушрӯ апай асалмо шумо да медонед киртои фасон то 60 пӯша размер дорад ҳар се ранг дорад сиёҳ дорад коричневӣ дорад серинки дорад дӯстони азиз бори нав пешакошон замочкадор бархт меган духтарако королевский бархтои оригинал 330 сомон я бори модель шай пеш нишон метиҳем ванклифай версачай дӯстони азиз чанд намуда ира бинед ванклифошам фасонак ёрам борои сози бадан духтаракои хушрӯзи тренчидагиай на версачи ишам беҳад хушрӯвак на духтаракои ширтеда осона то 60 пӯша то апои баталма ҳастай размер нархам нархи сози бад 320 сомонӣ то 60 пӯш размер аст баъд духтаракои хушрӯ куртаҳои супер келинчак меган арабский мегуфтан чанд чӣ ном дора ина бинед навш омадаги модели навш ё чандиян 220 сомон скромный вариант барои духтарако студентодам хушрӯвай вечерниам бигем хато намекунед духтошон беҳад фасонакай нигоҳ кунед озороша дӯстони азиз мана аҷоибот хушрӯ ина каседа дар кораи марҳамат рақамои апай асалмо дар рӯи экран сиёҳам доштаян 44 46 48 пӯш 50 пӯшам да мумкин шавада ё давона кал материалошон дӯстони азиз духтаро нигоҳ кунед дар ҷои апай асалмо ини хермесо омадай ваям нишон метиҳам дар давоми видео ина бинам қа хушрӯча материалошон вилветҳои оригинал микровилвет меган ёра оригиналаш анамия дӯстони азиз да ҳама ҷо то 300 сомон дар ҷои апай асалмо 220 сомон сиёҳ дорад коричневӣ дорад бардови дорад дӯстони азиз 3-4 ранг дорад духтаракои хушрӯ ҳамашам хушрӯ 220 сомон ин модело чандиян? И 200 сомон. Иш 200 сомон. Иниш турецкий бидай дӯстони азиз. Мехдор иниш чи тройкай ба хиёлмай? Тройка ҳастанд, бале. Иниш чандай? Тройка. Ина 230 сомон метиҳам. 230 сомон дӯстони азиз. Ани дойко чанди? Ино спортивниян. Спортивниян ино 220. 220 сомон начос дорай, ғавсак. Иш бе начосай, баш начос дор. Бе начосай ино. Иш чанд сом? Инам 220 метиҳам. Ани боло да двойкои боло чандиян апай асалмо?
апай асалмо 250 сомони киртора карай дӯстони азиз. суруға бозори Корвон, тарафи Тило бозор, байни шашум ҳафтум дарвоза, шашум сектор дӯстони азиз. Мана шашум сектор. Метонем биёин аз наздик дида харидорӣ кунед, метонем заказ кунед, доставкани замчунин доранд. Апай асалмо шумода кардиганои фасон оварда духтаракои хушрӯ ҳам турецки доранд, бо як модели дигарам дорад, аз нишон метем. Ира бинед аллакай сезони именои ҳами чизай ҳам сиёҳ дорад дӯстони азиз, ҳам коричневӣ дорад. ҳар ду рангшам беҳади бад хушрӯ дӯстони азиз. То 60 пуша то размери башмер кара ҳаст. Ана ям духтаракои хушрӯ боло пушай. Нигоҳ кунед, материалш ҳам хушрӯ, ранги фринҷай материалш. И дар асл то 700-800 нафуршан турецки шай, качествои зур шай. Ай арзонакам дорад, нишон метем. 400 сомон у, 400 сомон у. Ани озурам нишон метем арзонака. Инерам драпо аст ку духтарако. ғосай барои зимистон. Беҳад хушрӯ то 60 пуша размер дорад. И чанд сомон ай гуфтен? 450 сомон турецки вариант духтарако, ранги сиёҳ. Я ранг дора? Сериво ва сиёҳ доштаи дӯстони азиз. Спортивни вариант то 60 пуша ба ҳазир размеракотон ҳаст. биён аз ҷои апай асалмо харидорӣ кунем. бозори Корвон, тарафи Тило бозор, байни шашум ҳафтум дарвоза дӯстони азиз. шашум сектор мешавад. Ёш чандиян? 200 сом. иш 200 сомон буде дӯстони азиз. ишам чок цена бовар кунед. Ани болои мебора нархуша гап занамиш свитер ҷимпиро. Ну 150. 150 сомон дӯстони азиз, марҳамат када бинен. Азиз 300 сомона анам хеле ҷомо омадай, советски очаги, бибиги. Ревен дарунш киса дора, беруншам киса дора дӯстони азиз. Не хеле стойка воротник дорад. И вайшай без сангша то 60 пуша размер аст. Бо сангдор дорад дӯстони азиз. Ям дуғстарон и чанд сомона киса дораш? Сангдораш? 380 сомон дӯстони азиз. Ина бинен дуғстарони хулоса. ҷои апаи асалмо бозори Корвон, тарафи Тило бозор, байни шашум ҳафтум дарвоза, шашум қаторай. Ани дуэко чандай дар рафти видео нишон че? 3 дона монда духтарако 150. У охири поло че? 150 ни ёрам нархуша бигин. Ино 200 сомон. Инам аксия 3 дона монда. 200 сомони нигоҳ кунед духтарако хушро. Номай ангоркаям хушро 200 сомон кара аксия кати. хушрӯ апай асалмо барои шумо кожинкача овардаи мехдор, нархошон 230 сомон бо рангош ҳаст дӯстони азиз. ин болоро нигоҳ кунед, ҳам боло ҳама 230 я? Инам ё ҳамаш 230 сомон, 10-12 ранг доштай. ҳамаш хушрӯви бад. стандарт буда хеле то 54 пуша мешава маълума духтарако. ҳами хеле видни бигир духтаракои хушрӯ. ина духтаро ҳами қаборои апай асалмо ҳамаша нишон додам дона ба дона. ина каср доставка дар кори доставка ҳам доран. аз наздик дидан хоҳи марҳамат. бурукои классик джинс хулоса чандам дора? буруко чандия? 140 сомон. ани духтаракои хушрӯ ини кардиганам боло пуша плашол ниша арзонтара я? 250 сомон. платья чанд сомон ай? Платья 400 сомон. Ино абая. абаяги духтаги, стили абаяги дӯстони азиз. Набинен духтаракои хушрӯ. Кас бо пушам украшаен доштае. Касе дар кораи марҳамат рақамҳоро дар рӯи экран монда метавонен даромада заказ кунен. Байни шашум ҳафтум дарвоза, шашум қатор ҷои апай асалмо дӯстони азиз.